командаи азизи ман, проект «Цели успех», командаи Саида Раҷабова ва ҳар як он духтараке ки ин лаҳзаҳо маро тамошо доранд, ба ҳама тамошобинони азизам, кое ки дар командаи ма кор мекунанд, ба ҳама он апаву хоҳарое ки ҳамроҳи ма дар командаи ма дар компанияи Фаберлик кор мекунанд. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм ба эфири имрӯза. Эфири имрӯзаи мо қатъи подписчико саволи ҷавоб, эфири бигем фоидаовар мешавад иншоаллоҳ, распаковка новинкаҳои компанияи Фаберлик ва имрӯз охирон рӯзи каталоги май. Тамошобинони азиз, имрӯз ман бе микрофоном, намедонам микрофон ма дар куҷо мондам ки наёфтамаш. намедонам микрофон ма дар куҷо мондам. Хуш омадед тамошобино. ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, вақте ки эфир ки дуромаден обязательно лайкои худтонро дариғ надорен. Алейкум салом. Мавлуда Сулайманова, салом алейкум. Алейкум салом. Так, Ситора, алейкум салом. Хуш омаден духтарои хушрӯ. чӣ ба дига пухтупаз намекунам, иншоаллоҳ мекунам дар оянда, дами момент кор мекунам. Барои ҳамин вақти пухтупаз нест, пухтупаза дига кас кадестайда хонам. алҳамдулиллаҳ як занака ки нағз ҳаст ки пухтупаз мекуна, ҳамаи чиз барои кӯдакон муҳайё ая, леки ҳози худам камтарак сер корум. Раҳмат нағз Марҷона, ҳазор раҳмати калон. саломат бошен, хуш омаден ҳаматон ба эфири мо. Алейкум салом. духтарои хушрӯ, Шаҳнозабону, салом алейкум. Так, алейкум салом. духтаракои аҳли команда, хуш омаден. навичокои азизу меҳрубон, хуш омаден. ҳар як он духтаракое ки нав тоза пайваст шуден дар ширкати Фаберлик, дар командаи мо, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯм. Барои шумо муваффақиятҳои беназира хоҳонам. ҳози ман дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунам. ҳамроҳи шумо ҳастам. Саида Раҷабова, партнёри компанияи Фаберлик, 31 сола, соҳиби 3 фарзанд. Марам ҷон дар азобам. иншоаллоҳ поёни ҳар як шаби сиёҳ сафед аст. ҳеҷ рӯҳафтода нашавен. ҳар як он тамошобине ки ин лаҳзаҳо дар зиндагии худшон сахтиҳо мегузаронанд, бовар кунед, поёни ҳар як шаби сиёҳ сафед аст. як умр сиёҳ намемонад. фақат бо сабр шудан дар кор. худованд бо собирон аст. худованд ҳеҷ каса муҳтоҷи ҳеҷ ка накуна. ҳамаи шумо шоҳид будем ки ман дар кадом рӯзҳо будам, дар кадом ситуатсияҳо будам. чӣ хел ман ҳамроҳи шумо суҳбат мекардам, гап мезадам, ҳечи надоштам, видео мекардам. сабр ки кардам, худованд ба меҳнати худам пеш бурд. ман на хонаи ака рафтам, на хонаи оча рафтам, на хонаи ота рафтам. ҳамаш ҳаст. Отамам зинда ҳаёт, бояй отам. отам яке аз бойҳои Тоҷикистонай. очамам шароиташ бад нест. акоҳомам пул доранд, неки ҳар як он акаву додару падару модаре ки пул дорад, барои кистаи худаш дорад. баъде ки духтар, зан, шавҳар кард, баъди шавҳар кардан қадри қимат дар хонаи падару модар хиёл мекунам ки дар дасти худи мо ҳай. рафтӣ гардакач кардӣ, обу рӯи худта мерезонӣ. ҳар як модаре ки фарзанд ба дунё меорад, пеш аз оне ки шумо ба дунё фарзанд мебиёрен, шумо ояндаи вай хушро фикр кунен ки ӯ қадар бигем 9 моҳе ки дар шикам мегардониву азоб мекашиву ба чӣ азобе ки занҳо худшон медонанд ки ӯро ба дунё меорӣ, танҳо худат медонӣ. дар дунё ки гашт, биромад, ӯ осонай. ӯ ризқдиҳанда худованд. ризқи шуморо ман хӯрда наметонам, ризқи мара шумо хӯрда наметонед. 29 май билет дорам Тоҷикистонда. иншоаллоҳ мерем. қатъи фарзандон.
ризқи мегӯям ки ҳеҷ кара ҳеҷ ка хӯрда наметавонад. ҳама зиндагӣ да сахтӣ меояд, мушкилӣ меояд. Сабр ки кардӣ, шукрона ки кардӣ, Худованд месанҷад. Худованд ирӯз ман пулдорум, пага ман бепул мешавам, як каси дига пулдор мешавад. Худованд пула метиҳад, бо месанҷад, ки ман ҳамин бандам да пул додум, давлат додум, ку ҳамин одам чӣ кор мекунад? Дар кадом роҳ истифодаш мебарад? Чӣ хел истифодаш мебарад? Ҳамаша месанҷад. Ман беҳисоб шукри Худо 3 сол мешавад, ки давлатдорум, соҳиби пул, соҳиби мол, соҳиби давлат. Алҳамдулиллоҳ. Ҳар як пулдориам қонуну қоида дорад. айрии қонуну қоидаш ки накардӣ, Худованд мегирад. Шукрона кардан дар кор. хуш омаден ширинмоҳи қанду асал. Ширинмоҳҷон, хуш омадӣ. Серебряни директори командаи ман. Духтаракои командаи ман пешрафтаҳо бисёранд. Муяссар, серебряни директори компанияи Фаберлик. Ана Адолатҷон, ана Пай Насибатҷон, ана духтаракои командаи ман бениҳоят бисёранд. Апай Заринаҷон, ана бо кира нагуфтум, бениҳоят бисёранд. Аяла Будров номашона бигирам. Манижа Бозорова, апай Сабрина ай Германия, Парвина Холназарова, духтарои муваффақи командаи ман, Олимова Манзура, Шоева Рухшона, апай Гулдастаҷон ай Тоҷикистон, ана Анорабону, ана Басонат директори командаи ман, Гулнигор, так, Замира, апай Зулайхоҷон, апай Леди Нисо, Зуҳро, апаҷони Мавлуда, Макнуна, апай Маъмура, Манижа беҳад бисёрай, марҳаборам бисёрай да командаи ман, Марьямҷон, Гулзода, Меҳрангез, дута апай Моҳираҳо, Мухлиса, апай Нодира, ё ҳамашон директорҳои командаи ман, апай Раҳима, Саида Абдуллоева, Саида аз Тоҷикистон, апай Ситорамоҳ, Тоҷинисо, Ҳусноро, Шаҳноза, Шаҳринисо, кадомита апай Шукрия, Шукрона, кадомита номотона нагирифтам, номо нест, ному фамилияҳоро нанависам, просто директор навистам. Директорои нав кадомита номотона нагирифтам. Ана бахшиш мепурсам ва кадоме ки уже блогеран дар ютубан, муваффақ шудагиян, мошоаллоҳан, шумо худтон медонед. Ана Михаил. Алейкум салом. ҳаматон хуш омаден духтаро. Сар мекунем. имрӯза эфира айчи сар мекунем духтарои хушрӯ. 292 кас дар эфири мо қарор доранд, лекин 17 лайк. Так нечестно. Обязательно лайкои худтона дариғ надорен. Лайкои худтона монен ки уведомления дигародам равад. имрӯз охирон рӯзи каталоги мо 19 май. Касоне ки то ҳол дар компанияи Фаберлик регистратсия шудагӣ нестен ё ин ки регистратсия шудагияни перви шаготона гузаштагӣ нестен, духтарои хушрӯ, имрӯз шумо то соати 12 шаби бо вақти Москва вақт дорен ки перви шаготона гузарен. 1500 рубл да заказ мекунен. Следующий каталог вақти дуюм закази худтона мекунен, дар дуюм заказтон анами подаркаҳо меояд. И порошок, стиральный порошок для цветных тканов навистагай. Барои ҳама намуди либосай универсальный бовар кунед. И барои либос, и бо хубиш да чая ки стиральный машинаи мора чиркое ки дар дарунаш ҷамъ шудагия тоза мекуна, мебуроя. Ҳам бигем ки доғҳое ки ай меваҳо дар майкаву либосҳои мо мемона, ва ёро тоза мекуна. Ана корейская и ай Кореяй компанияи Фаберлик международни компанияй, ҳама давлато қатъи ҳамкорӣ дорад. Маҳсулоти мо ҳамааш ай Москва нест, ай Россия нест. Маҳсулоти мо Япония, Корея, Германия, анами хеле давлатҳои бисёр духиёи мо ай Германия ҳай духтаро. Химикои Россия қатъи химикои Германия, Япония, Корея ҳамкорӣ доранд ва якҷоя анами духию анами маҳсулотҳои Фаберлика ихтироқ мекунанд. Ва пиаднаводители ки и тифалора тоза мекунад, унвальник, и ҳамаи чира бовар куненда, ҳамаи чира тоза мекунад. Ё падарка меоятуна 1500 да капек шумо ҳам скидка кати барои худтон харидорӣ мекунед ва ҳам
чунин маҳсулотҳои беҳтарина шумо метонен ки гирен ай ширкати Фаберлик. Та комментария ҷавоб тиен. Ҳама саломода алейк додум. Агар оиди кор духтаракҳои командаи ма бошанд, метавонед дар ватсапи ма муроҷиат кунен. Так, Шаҳноз. Так. Шуддорӣ нависиянд. Алҳамдулиллоҳ, ман шуд дорум, хонаи обод дорум. Метавонен хотиртона бародаро ҷамъ кунен. Алейкум салом. Сӯзен хубен? Раҳмат, нағз. Чай, духтарҷон? Гап нестай. Фатимчики, мама, я красавица. Я хочу с тобой пока. Сейчас я видео закончу, я потом с тобой погуляю, хорошо? Ладно. Мой дверь закрой. А? Омад Мухаммад? Намедону? Кани бине? Закрой дверь, пожалуйста, Фатима. Туракои болои сатротуна ай куҷо мегире? Ана ман ми чизе ки заказ мекунам, айми Москва, ай бозори Садовод заказ мекунам. Ман шуморо дӯст медорам. Раҳмат. Манам шуморо подписчикои меҳрубони ма дӯст медорам. Чо ки? Молодец. А пашта те бача? Я уже дал. Хорошо, закрой дверь. Раҳмати калон, шумо яктаен, мо бо шумо фахр мекунем, нависян. Раҳмати калон. Корда қабул мекунем, нависян. Албатта қабул мекунем. Шаҳноз. Салом алейкум, апай Сайдаҷон. Алейкум салом. Ман муҳайё нагуфтӣ. Хайна муҳайё. Намедонам. Салом алейкум. Эфири ма барои занҳо, мардакое ки зан кофтестен, иҷа ҷои занковии шумо неста. Иҷа ҳама занакои шудоранд. Худо. Марам нагуфтен. Мама Фатима, номи шумо чия? Ман номи директорора гирифтам, консултантову лидерорам биге беҳад бисёранд. Омин. Омин. Сайда корда қабул мекунен? Парвина, кадом Парвина нависай? Сайда корда қабул мекунен? Мекунем. Бинависен дар WhatsApp, корда қабул мекунем. Раҳмати калон. Апаҷон, ман телефони шавҳарам кати дар омадам. Марам фаромӯш карден. Аккаунтотон дар номатон нестай? барои доғиру крем доре, барои ҳама ҷо крем доре. Метавонед дар WhatsApp бинависед. Якм распаковка мекунем, духтарои хушрӯ, баъд саволу ҷавоб мешавад. Барои ки худам дилам қирм дора ки чӣ омада бошамада, ирӯз намедонам. Овози ман нағз рафтеста, ирӯз бе микрофон ман намедонам дар куҷо мондам. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Тамошобино ҳуй мекунем. Коробка. Распаковка деҷа новинкорам ҳаста. Нама 3 рӯз шид бором гирифтам ай Фаберлик. Эфираш дад кардам ки қати шумо эфир кунам. Кам тарак мазам набуд. Ина худо ва шукр соз шидам. Ана ки қати шумо бода эфир буромадам. Дига испас ҳар рӯз ма қати шумоюм, тамошобино, подписчикои меҳрубони ма. Так, ай каталоги нав сар кунем. Ин ай каталоги нави мо ай пага сар мешавад. Нови каталог. Пага якм рӯзи каталоги мо. Ирӯз охирон рӯзи каталогай. Консултантои азиз, тамошобинои азиз, кадомит ки дар компанияи Фаберлик кор мекунед, новобаста дар командаи ма, дар командаи кадом дига, ирӯз охирон рӯзи каталогай. Кадомитон ки бор заказ кардагед ва мехоҳед ки дар ҳами каталог званяҳои баланд буроен, балотон гузара, обязательно пули боротона ҳами каталог спорен. Хоҳед ки ай скидкаҳои ҳами каталог шумо харидорӣ кунед, боротона корзина карда продолжит мекунед, ай пагах пулша меспорен, пулш дар каталоги нав мегузара. Каталоги мо ҳар як 21 рӯз пас нав мешавад. Имрӯз ҳамаи мо чӣ мегирем? Ойлик. Мо ирӯз ай компанияи Фаберлик ҳама монда ойликомона мегузаронад.
ана и каталоги навай, ана и духи новинка да болошай, да ами коробкаи ма бояд ки ҳами духи боша. Ана ин средствоҳое ки ай пагаҳ дестид мекунад барои новичокое ки ай каталоги нав ай рӯзи 20 май то 9 июн дар компанияи Faberlic регистратсия мешаванд. Первӣ шахшона мегзаранд, якта дек сафед кунад, якта средство для очищения ванной комнаты, якта дигар моющие средства, якта дигар бигем ки моющие средства, инам хеле жидкиш подарка, се чиз подарка. Компания Faberlic барои мо коргарои компания кормона осон кардагие ки ҳар як каталог падаркаҳои навбанав мемонад ки мо бизнесмона пеш барем. Так ма аму духира мековум якам да иҷа закази ма хука бисёрам неста ине ки ма бояд ки якам ина духи дарам дадам диёри ард диёри арҷуманда хонда. Вот она наша новинка. Духи адреналин. Номша диден чӣ хеле мощный. Духи адреналин. Машаллоҳ. Духи новинка. Ма якм бора гирифтам. Ози як ҷоя ҳуй мекунем, буша, хича. Номша диден чӣ хеле мужское барои шавҳаротон. Ма боварӣ комил дорам ки чӣ хеле ки мо занако янаски шавҳармон меорад чанқа хирсандӣ мекунем. Ана ҳами бигем ки мардакорам ҳами хелам эркагира дӯст медоранд ва инами янаски нами деми духира падарка ки беҳтарин зан барои шавҳартӣ ҳуй мекунем. долго накашем ки худо мегум буш чӣ хали боша, буш чӣ хали боша. Ростша мегум безе боша, мегум безе бай. Хушрӯ боша, мегум хушрӯ. Не ки уже буш буромад. Уже буш буромад. Бовар кунен. Ами духи мужское аҳамият додагиен. Сразу бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Нигоҳ кунен. Флаконаш майда нест. Колонай хела мебара. Ази мебинем боша. Настоящая мужчинара буш мекунад. Буш медонен да духи звёздочка ҳаст ку ана вай да монандай духие ки ай ҳама духи дӯст медоштаи мужское ки постоянно ма мегирам клиентшам вай постоянно ҳаст. ҳам қабӯи хушрӯ дорад тамошобино. Честно бовар кунен да. Беҳад буш хушрӯ, беҳади бад. Баъд медонед да чӣ монандай да духи Рената, духи Queenship сирхиш ҳаст ку ана вайдам кам монандӣ мекунад барое ки хел мекунам составошон яхела и мужское, не ки мужской запах конкретный ҳаст. Аҷоибот. Мумкин ай пагаҳ и доступни мешава ҳамаи шумода. Ҳамчун бигем ки ма директори компания мада пеша ки мебиёян иё артикулуш 3272. Так туалетная вода для мужчин. Парфюмерная композиция, разработанная и Франция и французский будай. Французский буш 4-5 соат меиста. Буш и хали бугӯи суткаш қати беста у хали неста. Ма худам нағз намебинам ам хали бу. Ҳами киртара мешуви буи духи нарава. Мефураш муда тамошобино яке бинависида комментария. Мада намефура мара мефура ки духи ами киртара ки шушти полни буи тамоми духи дезодорант Рексона брава айтанаш. Ма нағз намебинам буи духие ки киртара бушувиям нарава. Действительно да. Духи Faberlic аҷоиботанд. 4-5 соат гарантияш кати меистанд. Суткаштам меистанд. Хушрӯанд. Неки иминама буи духи стойкие ки киртара бушуви буш нарава. Нағз намебинам. Нигоҳ кунед. Духи французский духи мужской. Так. Стильни навистагиай. Чӣ хеле гуфтам ку ҳамкорӣ доранд қати московски химико и ихтироъ кардагианд. Духи худаш тайёр шудагиай дар Франсия. Фаҳмидена?
духи фаберликая неким да Франсияда тайёр шудагия. Барои амиқа инами духи аҷоибот духи. Мошаллоҳ духи. Обязательно бовар кунед ай бӯи духиш маст мешӣ. Так. Средстваҳое ки барои падаркаи навичокҳои нави мо ҳастанд. Марҳамат, духтарои хушрӯ. Ина. вақте ки шумо ай ҳами рӯз ё ки бо регистратсия шудагӣ ҳоли первиш вақт нагузаштагӣ несте ай пага не кадоме ки регистратсия шудагиен шумо да ина ё падарка меоя ё падарка меоя кадоме ки ай пага регистратсия мешавен ай каталоги нав шумо да инами сета средства падарка меоя. Диден чихе чизои зурай? Средства для очищения ванной комнаты. Барои ванна беҳад блеск метия. Ма аи харидорум дорум постоянно мепурса. Блеск метия ванна да средства для очищения ванной комнаты антиналет. Так. Артикулуш 320. Кадоме ки кор мекунен мехоҳен заказ кардан. Средства для чистки духовка и плита. Пештара бар ин симакати шакида намешудем ки дастои шуморо шикоф кунам. Средства барое ки чиркои духовкаву дегу пегу ҳамёра топ-тозаи хушрӯ мекунад. Так, артикулуш 319. И концентрированное моющее средство. Цветущий липа. Мультиэффект очищает раздельное видео полов, стены, натяжные потолки. И средства барои натяжные потолки, барои пол, кафел, барои нами чизо тоза мекардай. Артикулуш 317. Так, ина ё новинкаҳан. Инаям новинкаҳа чизе аст. Гел ультракатен для митья посуды. Барои посудашӯаки новинка биромада. Ира бинён чихе хушрӯакай. О, бӯи гилои баҳорӣ, мошааллоҳ. Артикулуш 308-11. Дед чихе хушрӯ. Гели новинка барои посудашӯӣ. Посудашӯак бигем. Посудашӯаки новинка. Ира бинён чихе хушрӯан. Освежитело 308-05 308-05 308-05 а якта сета буде. Кани буша мебинем. Оҳ, бӯи свежи, мошааллоҳ. Вообще бӯи зур. И мада чӣ маҳқулая мекан ва ё освежитело ки кӯдако бозиш карда наметавонанд. Нехе мекунӣ маҳкамаш мекунӣ. Ақли кӯдакам намегира. Мегем ки зада намешина ки тамом шавам. Так. Витамин крем для рук. Ирам крем барои даст. Витамини крем для рук и витамин доштае бо дастои барои дастои нозуки мо занҳои зебо. Артикул 120-120-11. Кадометон ки заказ кардан мехоҳед метавонед ки ай видеои ма скриншот кунед дар ватсапи ма партоед. Тамоми ҷо мо доставка дорем. Доставка бепул нест, духтарои хушрӯ. 1000 рубл да заказ кунед 99 рубл пули доставка мешавад. А 1500 боло кишид 149 рубл доставка мешавад. Внутрни Россия. Тоҷикистон 6 сомон, 7 сомон, 8 сомон ҳар хела қимат нест доставкаш. Чемайоне ки шумо мехаред аз сеткаотон духию чиз чора мегирен мерен ихе арзонтарай. Так. И духтаро ма креми SPF заказ кардам. 50 ша. Нигоҳ кунед чанд та заказ кардам. Нигоҳ кунед чанд та заказ кардам. Ира бинед. 50 ша и дами момент ай ҳами бояд истифода барем. Агар кадоме ки креми маршинка креми солнцезащита истифода намебара, руш тез ожанг пайдо мекунад, тез маршинка пайдо мекунад. Рӯе ки креми солнцезащита истифода намебара, руш тез
маршинка яъне ожанг пайдо мекунад. барои амиқа духтарои хушрӯ дар Тоҷикистон ҳам бошад, дар Россия ҳам бошад, дар ҳамин момент афтовои бигем ҷарангастия мебирояд ки пӯсти рӯйҳои моро безеб мекунанд. шумо бояд рӯйҳои хушрӯи худтона пешгирӣ кунед. мо намекунем мусулмонҳо пластическая оператсия, барои ҳамиқа пешгирӣ аз ожангҳо, аз рӯй безеб шудан. марҳамат. ин ҳолеам давом дорад, тамошобино. ҳолеам давом дорад. ман чандта гирифтам? кӯдакотон дам кунен. 1 2 3 9та. яташа ҳуй мекунем, мебинем. инам халияй лета навистагиай. дар момент шумо 50%-аша гирен, 30%-аша метунен зимистонда кунен. тобистонда Саида боно хуш омадӣ. Абдуллоева Саида. ана 50%-аша ҳозир кунед, 30%-аша зимистонда. ана кӯдакотонда метонед 30%-аша кунед. оз якташа ҳуй мекунам, мебинем. Клёнка печ будай бо иваиш. яке ман хаб кунам, дунё тенҷӣ дунё оромӣ мешавад. кришкаш маҳкам буда. ина ғавси хушрӯ. бушам приятный. уқа бӯи баланд надорад. бушам приятный. бесцветный. ана специзлучения. ана мега средства барои мега кожара ай офтоби тез нигоҳ медорад. результаташ надежда защищает от солнечных ожогов. ай офтобе ки пӯсти рӯра месӯзона нигоҳ медорад. асобина барои ман дая дандаболои бинӣ месӯзако. легко мега истифода бурданаш легко. ай просто даруд меша ки и с лёгким движением массируешь. Крем равномерно нанесите на чистую кожу лица и шея. Перед выходом на солнце неравномерное разделение значительно снижает уровень защиты. Не рекомендуется долгое нахождение на солнце. Бисёри бад мега да автов нашне иракаде. Даже при использовании созаживающего крема для поддержания защиты. даже нигоҳ кунед. Защищат мекуна мега, не ки шумо наравен рӯпарӯи офтоб мега соатош қити бишинен. рӯи шуморо ай офтоби сахт, ай шамоли сахт нигоҳ медора мега ва рӯи шуморо мега ай сӯхтани афтобам нигаҳ медора. чизи зур беҳтарин. дар ин момент марҳамат чи компанияе ки пешравӣ мекунад, тамошобинои азиз, ай рӯи маҳсулоташ пешравӣ мекунад. барои ҳамиқа компанияи мо достаточно маҳсулоте дорад ки мо коргарош пешравӣ кунем. кремои солнцезащита. ана и чӣ боша? коллаген, its коллаген. так ози ҳуй мекунем, мебинем. чизе заказ карда будам, намедонам чӣ заказ карда будам, ки чизе заказ карда будам. новинка ҳай. иҷоз машмуда новинкаро нишон додестам. борои ма основной пагаҳ меояд. як гала бор заказ кардагим, пагаҳ иншоаллоҳ меояд. бисёриш заказам. бисёриш заказам. так и вай будай. кушон. кушон. кушони новинка духтаро. ҳозир мебинем. кушон инаи хали губкача дорад. маънои кушона агар кадоме надонам, ман мегӯм и крем пудраҳай ки ҳастанд рӯйҳое ки тональный крем намешина, ягон крем намешина. худоҷон, дар ин комментарияи ман чӣ гапай, ман намедонам. дуо накадестям. охи мусулмон мегирӣ хитона дар ҳаққи ҳамдигарӣ дуои хуб кунед. чӣ дар корай дар ҳаққи якдигарӣ дуои бад мекунед? дар ҳамин дунёе ки на ба ман мемонад, на ба шумо.
миллиардерам, ҳами 2 метр ҷои ҷошу камбағалам. Зачем я дигарита духтаро дуо мекунен? одамое ки дар дигар ширкат кор мекунен, зачем шумо дар ҳами эфири ма? равен эфирҳои ширкатҳои худтона тамошо кунен. меоен дар инҷа ҳамдигарта хафа мекунен я дигарта мекунен. барои ҳамдигар муваффақият дар кадом компания ки кор мекунӣ? мардакои азиз, чем аз оне ки шумо дар ҳами ҷа дар мобайни занака дуромадагие, шумо мардак несте, ба якум шумо занаке. мардак дар мобайни занак намедроя. мардак қатъи занак гап намезана. шуморо мардак гуфтанам забони ман намепеча. номи аккаунтш чие? али акбар навистагиай ку. чӣ кор мекунӣ ту дар байни ҳами занако? чӣ кор мекунӣ? ман ҳайрон мешавам, охи зачем духтарои дигаритон да гапи бад гуфта ин дунё ба ҳеҷ канам на, ин рӯз ҳастем пагаҳ нестем. ин рӯз ҳастем пагаҳ нестем. ба як гапи хуш ҳамин будагитона зиндагӣ кунен, будагитона истифода барен. ба ман зиқ мешавам ки ман эфир кардаму иҷа биромадиянд ба ҳамдигараш ҷанг доранд. зиқ мешавам ба худо. ба фикр мекунем ки ман кори бад кардам, кори хато кардам, дар бораи маҳсулот вуроди гав задам, дар бораи кор гав задам. ин ҳамин кадомеш ки кина нагирен духтаро. ҷанг баракати зиндагитона якум мепарона, хушбахтиро айхонатон дур мекуна. зачем ҷанг кардан? ин дунё ба ҳеҷ канамон, фақат қиёматтона фикр кунед. худованд гуфтагие ки кадоме дар ҳаққи як каси дигар тӯҳмат мекуна, як каса дилша меранҷона, то ҳамон одам худаш набахша, ман бахшида наметонам мега. ҳамон одам худаш меравад домангир мешавад пеши худованда. ин дунёро худованд офарида ки мо у дунёмона обод кунем, ҳамдигармона хафа кунем. як кас пешравӣ мекуна, санг мезанем, як каса як гуноҳша мековем. ба ҷои гуноҳи худмон маҳкам кунем, гуноҳи ҳамдигармона мо мековем ки биё мо гуноҳи ҳамдигармона ковем, санг партоем. забони мара ба хайри тоҷикои худам ҳеҷ ка намефаҳмаш, рус намефаҳмаш. дар инҷа ҳама мо худмона мусулмон мегирем. неки кани ҳамон мусулмонгарӣ мо ки мо ҳамдигармона дуои бад мекунем. кани ҳамон мусулмонгарӣ мо дар ҳамаи ҷо амал кардан дар кор. масалан мо худмона мусулмон мегирем, дили ҳамдигармона хафа мекунем, дили ҳамдигармона меранҷонем, ба тӯҳмати якдигармон гӯш мекунем. намозу рӯзамона намегирем, мо худмона мусулмон мегирем. намоз намехонем, рӯза намегирем, айрӯи китоби Қуръон зиндагӣ намекунем, худмона мусулмон мегирем. мусулмонгарӣ дили ҳамдигара хафа накарданай, ҳамдигара санг напартофтанай, ҳамдигара ҳақорат накарданай, дили ҳамдигара нахарошиданай. амал дар инҷа амал рӯза гирифтан ин танҳо гушнагиро тоқат кардан нест. рӯза ки гирифтӣ бояд ки ай ҳамаи чӣ ту гушна бигардӣ, ай ҷанг, ай ҷанҷол, ай зиндагӣ як аста лезит кадан, зиндагӣ як аста даромадан хта бояд дур кунӣ. анами корам ҳамин хелай. кор ки дуромадӣ кор мекунӣ, кор ки дуромадӣ ту кор накунӣ, фаберлик дар дуромадам ҳечи фоида надидам мегам. ох ту чӣ кор кардӣ ки фоида бинӣ? ту просто номнавис шудӣ, ягон кор накардӣ. дар компания мо одамои фоида мебинанд ки кор мекунанд. моро мардакои худмон пас мезананд, мо ай дига мардако чӣ фоида бинем? мардакои худмон ина дар эфиро медроянд, моро гапои бад менависанд. мо ай дига мардако чӣ аҷдат кунем? моро мардакои худмон ҳурмати эҳтиромон намекунанд. чӣ кор дорем дар зиндагии занак? чӣ кор дорем дар эфири занако? ҳозир бовар кунен, беҳад камай ки занакое ки кор накунанд. 90% занҳои шавҳардор кор мекунанд. 90%. кор кардан дар ислом ибодатай. чема ин ки ту муҳтоҷ мешинӣ ки кай шавҳарти 1 кило картошка меёра, ба миннат дар сари ту мешапаву тура мехӯронад. кор кардан ба меҳнати худ ибодатай.
фаҳмиден чем аяне ки мешини ғайбати як каси дигара мекуниву дугонабозӣ мекунив хона як каси дигар мери медроӣ мешин чақчақада вақти ваям гирифта 90% занҳо ҳозир кор мекунанд ҷои суши мери занаки тоҷи кор кардистай кафе мери занаки тоҷи кор кардистай магазинои либосадам занаки тоҷи кор кардистай полшвакам занаки тоҷикай дар тамоми ҷо занҳои тоҷи кор мекунанд дар тамоми ҷо кори мо бадай мо дар даруни хона тариқи интернет ҳозир асри 21 асри техника пешравӣ кардагиай ҳозир ман вапше продуктахарӣ намерам бовар мекунем фақат агар мевагӣ харӣ нарам ба дили худам ман продуктахарӣ намерам ман шир орд сок дигар намекашам дар дастам ҳамаша тариқи телефон заказ мекунам приложение самокат скачат кунен адресотуна сохранит карда монен грымбаст овардестиян 6 минута меёранд дар хонаи ман хо 10 сеткарам заказ кунам 6 минута меёранд магазин мерем қати кӯдако доду вой дар вақти намоз вақти худмона ҳайф мекунем ана қати кӯдако сарсон саргардон чизои вазбина мебардорем бо чизи ба дил мо намегирем бигем бефара мешем афгор мешем чанд қадar 6 минут то магазина намери инаме ҳозир ман бурам то 6 минута то магазина намерам мумкин 10 минута дар магазин бирасам дар 6 минут ба телефон ҳамаи чиза овардесиян охир ҳами пешравии давлат нест ҳами давлатдорӣ нест ин пешравӣ ҳами кори моям ҳами ман ба ҳами телефон кор карда хона харидагиам ман рафтагӣ нестам ай 8 то 8 кор кунам ё ай 7 то 7 кор кунам кори ман дар даст ман кор мекунам куҷои ҳами кор бадӣ дора ман ҳайрон мешам ҳозир кадом занҳое ки дар командаи ман пеш рафтагиян шавҳарошон уже поддержка мекунаншона бисёришона ҳама поддержка мекунад зачем духтаро ҳамдигарта хафа мекунен зиқ мешам накунен дуо накунен якдигарита ман эфир мекунам ки барои шумо чизи фоидаовара бугум дар бораи маҳсулоти компания бифаҳмонам меге ку фаберлик чӣ дора охи ина чӣ дора ман шуморо фаҳмондестам ки чӣ дора бо медрои як гапи дигар ими чӣ меҳнате ки накунӣ бояд ки тоҷики худмон амихе мекунем бовар кунем я миллати дигар мо дар кордор нестем на барои дигар миллатҳо моро мусулмон гуфта ҳурмат мекунанд и занак мега сатр дохтаи дар сараш ҳурматат мекунанд тоҷики худмона ҳурмат намекунем бовар кунем ҳурмат намекунем дар раҳ мегузарӣ ку мардаки урус мебинад ку ана ита раҳ мегарда мардаки тоҷик мебинад ку бо 4 чашми дигар мега ҳуй кунам бинимш ки ӯ чӣ хели занакай ман бинимш бешухӣ дар ами раҳ мебурам инами садик мерам ду мардаки тоҷик аис мегузара ду мардаки урус аис ӯ мардаки урус ку мара мебина руша янима мекуна ки иёда мумкин нест ай мардако рушона бинанд медонанд урусо тоҷики мо бо анами қайдига чашмаша ҳуй мекуна ки пема бинем ку ҳаму сайда ҳай ку бинимш ай пеш ҳаминтани мекунанд ба худо мардакои худмон ҳурматмон намекунанд барои ҳамин қадр мардакои азиз ҳурмат кунен занои тоҷика зан дар кораи зан дар эфири ман ягон зани духтари ёш нест духтарои ёш телефон надоранд дар хонаи падару модарошон бирен падару модаротон дар муроҷиат кунен зантон биёванд эфири ман ҷои зангирӣ нест эфири ман барои коргарои командамай барои духтарои командамай барои подписчикое ки мехоҳанд дар фаберлик кор кунанд маълумот гирифтан мехоҳанд барои ҳаваёай асабм вайрон шуд хулоса кушон навинкаҳай нав бромадагиай ай ҳами серия шампуншам ҳаст гелшам ҳаст беҳад хушрӯанд аҷоибот бӯи хушрӯ дорад и барои рӯи проблем надорай масалан барои ҳама мешавад лекин ҳаста специальна кожаи рӯи занҳое ки қоқай ана ё ки шкофак дора рӯошон ҳар хел крема мекунад намешавад ана ҳами крем пудра барои рӯйҳои проблемадоре ки проблемаҳои рӯи шуморо ҳам маҳкам мекунад ҳам рӯи қоқи шумода мешинад ман иқаак бикунам дарум ман дарум ози крем кардагиама хай бо ина мебинем да результатша ина духтаро чӣ хеле уже дигар шуда
ای پرای روم ای پرای روم فرقیت میکنن. دیدین؟ چخلای ماشاءالله های و پیش سوپره. حالی ما در روی تازم کرده باشم و در ویدیو میکنم. بهترین چیزای کوشون айпага уже ҳаматонда доступни мешавад. артикулуш 6795 6795 ина дидено я параи рӯи ма дига шуд я параи рум дига кан эфира давом метиҳем буфаҳманд ки ма дар он кушон кардагим да я параи рум. Так дар инҷа бо ма чӣ дорум? Парашок. Хай парашок ма постоянно мегирем. Ай як гала гирифтам 4 пачка парашокаи ба жидкая мила. Ами порошок артикулша гӯем ягон касда интереси боша 311 308 10 жидкая мила для кухни. Устранение запаха, буи тафи полотенца, буи тафи дастотона меравонад. Тамом ина миқачи заказ кардагиам. Ина чекиш закази калонум пагаҳ меояд. Ина чекиш. баъд як чизи дига мехоҳам барои ҳамаи тамошобинон бирасонам ки пункт видачиҳои Тоҷикистон да духтарои хушрӯ чанд заказ да як коробка меояд. Барои ваё бениҳоят мушкил аст. Худованд сабр битя он шахсоне ки дар пункт видачиҳои Тоҷикистон кор мекунанд. Барои ваё бениҳоят мушкил аст. Масалан, Россияда осон аст. Да ҳар як чиз заказ ки да як коробка меояд, ҳам коробкаро метиянад. Дар Тоҷикистон ин хеле нест. Я бигем ки да як коробка 5-6 заказ меояд. Баба ё да пакетако ҷудо мекунанд. Масалан, айрӯи чек, айрӯи заказои шумо, айрӯи сайчон мебинанд, да пакетако ҷудо мекунанд. Ана вай чома як коробка да надод, коробка ҳуй кардагӣ буд. Ҳами чиз бигем ки ҳами креме ки ина ман ҳуй кардам, ҳами стандарт маҳкам аст. Чизи шумо да ҳеч ки дар кор нест. Ӯ занак пункт вида чӣ шодае ки масалан пункт вида чиша пеш бара. Ӯ креми шуморо ҳеч ка ҳуйнем, ҳама чизи шумо маҳкама ки хушрӯ ҳамқа ки да пакетако. Ҳами бовар кунем, ман бисёр вақт мерам, ами пункт вида чӣ мегӯм да як пакет битем. Ами коробкаро мебарам, партофтанаш зуру меояд. Барои ин проблема накунед духтаро, ин проблема нест. Ана ми хияпау хоҳаро, ана ки ман саволои шуморо навистам. Оли нигоҳ кунед. Ман саволое ки мара дар WhatsApp менависанд, ман навистам ӯ саволоро. Шумо ӯ саволоро бихонед, ай хандара сис мешед. Ман як комментариёро бинам. Шумо беҳтаринед апаҷон, раҳмат. Апаҷон айса ҳами кори Фаберлик ростай ман кор карданиём. Ина бо савол. агар дунё ма то саҳара бугум одам бетарбия мемонад. Шахсе ки дар зиндагӣ тарбия ёфтагӣ нест, ӯро ма тарбия карда наметонам. бовар кунед. Ҳамиқа гуфтам бо кадомиш биромадай дар падар налад намечӣ ҳам қадар гап навистай. Шахсе ки дар оила тарбия надошта боша, вай маълум аст. ӯ рӯз я духтарак мада кора фаҳмонен гуфтай, ман надидам ҳамо смс-а. баъди ҳамо не зангам задай, ман занга ҷавоб наметиҳам. баъди занги задагиш хеле навистае. ҳар хел одамо кор карда наметонанд. ҳозир идам ҷавоб метиҳем саволтонда. хеле ҳе апахта реклама мекунӣ, ҷавоб намедӣ. Ла ҳам хива астора. Ман гуфтам ҳе ором шав. Гуфтам инҷа хонаи падару модарат нестай. Ором шав гуфтам. Дар WhatsApp мен хеле дод вой нака. Гуфтам инҷа ҷои дод вой нестай. Одамое ҳастанд ки характершонако ҳамон рӯз маълум мекунанд. Ми камтарак саволаша дер ҷавоб бите, ҳақорат да мебироянд. Зачем ин қадар нерви вайрон ай куҷоя? Ин қадар мушти лағата 10 сол дар сарам хӯрдум. Ин қадар зиндагӣ сахта гузарондум. ҳолиам агане ман одами ба сабр будам. Ин қадар мара гапо мегӯянд, комментариҳо да менависанд. бо ҳолиам ман ба сабр будам ки ман ягон бор ҳақората пеша накардам рӯи экранда. Экран ки дромади маданиятта одам нигоҳ мекунад. Ва уже бигем ки ман дар YouTube 4 сол шид зиндагӣ дорам. характери одама имрӯзи аввал мебинӣ. Ҷанга кӣ карда наметона? Ҳама метона ҷанг карда. Дил ёфтан осон нест, дила ранҷондан осон аст.
анаки саволое ки духтарое ки одамое ки дар чии ма метиҳанд дар ватсапи ма. Таварабарот кати мешава кор куниву одам набиёрӣ. ҷавоб метиҳам. Таварабарот мешавад ки дар ширкати Фаберлик ни танҳо падзак аст. Маҳсулоти компанияи Фаберлика мумкин нестай дар магазинҳо фурӯхтан, витрина кардан, дар бозорҳо фурӯхтан, магазин кушодан, маҳсулота бурда фурӯхтан мумкин нест. Компанияи Фаберлик маҳсулоташ брендовия танҳо падзак аст. Шумо метонед ки дар ватсапотон тариқи онлайн савдо кунед. Валберс, Озон и хеле ҷоҳодам маҳсулоти Фаберлика мондану фурӯхтан мумкин нест. Компания биқапа ҷазо метиҳад. Маҳсулоти компанияи Фаберлика танҳо падзак аст. Группаи клиентски чат мекушоед. И группаи клиентски чаттон қати шумо метонед маҳсулотҳои Фаберлика дар бораш маълумотиен заказои худтона ҷамъ кунед, роӣ кунед, ё ки ай ҳамсояотон, ай дугонаотон, ай шиносотон заказ қабул кунед, заказ кунед, тақсим кунед. Анами хали шумо таварабарот карда метонед. Дар командаи ма ҳаст одаме ки лични объёмаш 1000 балай, лични объёмаш 600 балай, 800 балай метона таварабарот карда. Лекин айрӯи таварабароте ки шумо мекунед, шумо да компания ойлик наметия, падарка метия. Шумо ҳамчунин бали кадагитон ойлик мегирен, лекин бонус звания шумо намеброен. Шахсоне ки таварабарот мекунен, агар шумо команда созен, ҳам ай команда пулкор мекунен, ҳам ай таварабарот, шумо двайной пулкор мекунен. Агар ки шумо одам набиёрену команда насозен, шумо пул кор карда наметонед, звания бромада наметонед. Дар ютуб наброӣ мешавад нависта. Дар Фаберлик кор будроиву дар ютуб наброӣ. Ин лаҳзае ки ман ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам. Канали ютубе ки ман кушодагим, и блогерӣ ном дорад. Ман блогерӣ мекунам. Ва шахсоне ки дар Фаберлик медроянд, Фаберлик ин бизнеси онлайни. Ина тариқи ватсап, например, ман кор мекунам, ҳастан шахсоне ки через телеграм кор мекунанд. Блогерӣ ай Фаберлик фарқ дорад. Не обязательно шумо ранги ма блогер шавед. Шумо метонед миллионта роҳш ҳаст ки баъди номнавис шудан мо дар группаи коримон шумо дар роҳи бизнеса меомӯзонем. Бепаспорт мешавад? Бепаспорт шуморо ки дар кор қабул мекунад? Ина ҳаматон да савол. Ки қабул мекунад? Ҳеҷ ки. Куҷое ки одам ки дуромад, ҳоли мегӯянд ки бепаспорт, ина ҳами хеном фамилия ма бинависам, чӣ хе мешавад? Гӯш кунед. Бо диққат, шахсоне ки дар Фаберлик кор кардастен, правилаи компания. Дар компанияи Фаберлик дуюмбора регистратсия шудан мумкин нест. Барои чӣ мо паспорт талаб мекунем? Айрӯи паспорт агар ки мо шуморо қоидави будроем номнавис кунем, шумо бигем агар ки успешни регистратсия шавен, шумо чиста тоза регистратсия шуден. Ман барои ҳамин паспорт мепурсам. Агар ки шумо дар компанияи Фаберлик регистратсия шудагӣ бошед, мара фиреб кунед, ном фамилиятона я ҳарфа ки ора а буген ку компания қабул мекунад. Агар ки шумо айрӯи паспорт уже регистратсия шудагӣ бошед, компания қабул намекунад юмбора. Ирам барои фоидаи худтона ки пага шумо пешравӣ ки карден, пага документ ки карден, хоҳем пулотона гирен, шумо дар Фаберлик буден, перерегистрация шуде сайдара фиреб кардеву, шумо дар ин ҳолат сайдара не худтона фиреб мекунед ки пага шумо пул гирифта наметонед ай компания. Барои ҳамин қадр шахсонет ки кор мекунед дар кадом структура ва дар кадом командаи ҳасте, ҳамаи наставник барои командаш ҷонша метиҳад. Тоқат кунен, кора ёд гирен, кора ёд метиҳандтона. Дигар структура давида наравен, дар дигар структура оши палов мондагӣ нест. Ҳама ҷода худат меҳнат мекунӣ. Так. Гап назанам дар группа мешава навистай. Вақте ки мо шуморо номнавис мекунем, группаи коримонда дохил мекунем. Шумо дар группа гап назанен, саволота ҷавоб натиҳен, савол натиҳен, шумо чӣ хел кора ёд мегирен? Ина шумо чӣ хел одами гӯнг кора ёд мегирен? Не. Гап ки назани гӯнг ҳисоб мехӯрӣ. Барои ҳамин қадр ҳама ҷо ҳамин кор ки дуромадӣ гап мезанӣ, кор мекунӣ, кора чӣ хел ёд мегирӣ, гап намезанӣ. Сари ма дар мекуна, мега бисёр смс меояд. Охир сари ту дар мекуна, тогда зачем ту да пул дар корай? Надро кор. Аз сари мо дар намекуна. Меҳнат ки ва ми кор ки дуромадӣ сару дар мекуна ки пул кор мекунӣ.
تا جان نکنی جانانه کنی. جان میکنی که به جانانه را میبینی. آدم نبیاری میشود. هر یک کاری که شما میدروین نه تنها فابرلیک уборщицаги повари кҷое ки набоша шумо кор медроен условияи хича дорад. условияи уборщицагӣ ҳамун зала мешуви, туалетоша мешуви, кабинетоша мешуви, як моҳ подряд мешуви, ойликта мегирӣ. ҳамин хел ҳаст. повари як моҳ ту авқотҳои бамазаи сухтагине бамазаи хушрӯ мепазӣ, ба ойлик мегирӣ. пасудашӯӣ як моҳ ту пасудаҳои ҳамун кафеа ресторане мешуви, ба ойлик мегирӣ. правилаи компанияи Faberlic команда сохтан, дигароя ба кор даъват кардан. просто номнавис кунӣ, кор накунӣ, ҳичи намешӣ, пул кор намекунӣ, хита ғамам нате, вақти хитам нагир. масалан ман дуромадам маҳсулоти даркории хидма мегирам, ранги хидам одамеро мекавам ки ваям чизои даркории хичаим компания бигира, бо вай одами хичами, бо вай ҳамин қачанқа ки зиёд шудем компания моро ойлик мона зиёд мекуна. ҳичи нахаром мешава. правилаи компанияи Faberlic ту дромади интернет магазин дар ихтиёрот. вақте ки ту ай интернет магазини худат собуну порошоку чизои даркорита намехарӣ, як каси дига чӣ қадри ту кор мекуна? ту ҳамун чизое ки дар магазини худат ҳаст, амин шумо магазини продуктҳое дошта боше, ширу рӯғани орде ки дар магазини худтон ҳаст, шумо мере ай магазини ҳамсоя мехаре? неку. ҳамиам ҳамин хелае. мара ёрдам кунӣ, чӣ мара ёрдам кун, мара ёрдам кунӣ, кор мекунам, ёрдам накунӣ, кор намекунам. ба условия кор надроен. одам ки бизнеса ки сар кард, ҳамон одаме ки муваффақ шудагиаш, шу дорӣ, шу дорӣ, шу дорум, шу дорум, худо ба шукр, шу дорум. метавонед ба ин тема қатъи ин савол қатъи набуроен. ба ёрдами як каси дига такя накунен. ами кадомет коргар боше, наставникотон ақл дора шуморо дастгирӣ куна. условия қатъи кор надороен апавхоҳаро. ин бизнес бизнеси шумо ҳисоб мехӯрад. шумо кор медроен, шумо бояд худтон бизнесона пеш барен. албатта наставник, директор ақл дора шуморо дастгирӣ куна, ин мекуна. тамом? майли хайгани раҳмати калон. қарз те ма бо бармегардонам, ма бизнес кунам. ба қарз ягон бизнес намешавад. қарз кати шумо ягон бизнесона пеш бурда наметунед. апаи хоҳари наисаи шудорӣ ма мефорам келинет кунам. апаи хоҳари ма ин саволда дар боло ҷавоб додум. дар эфири ма ягон занаки бешу нест. ҳама шудору кӯдак доранд. метавонӣ ин саволта дига натӣ. келинта дар ютуб нахо. духтари хона дар ютуб нест. духтарои хона дар хонаи очаву отаошон. суроғ мекунӣ, мековӣ, меҳнат мекунӣ, меёвӣ. қарз ма ҳамин қадр зиндагӣ кардам, бепул мондум, гӯшна мондум, ташна мондум, гирья кардам, ай ҳичка қарз нагирифтам. ай ҳичка қарздор нестам. қарз баракати зиндагиро мепарона, хоби роҳати шуморо мекуша, оби рӯи шуморо пас мекуна. қарз нагирен а ягон кас. хоҳ шумо уверенӣ боша ки бармегардонед, нагире қарз. меҳнат кунен, худованд мушкилитона ай худованд талаб кунен, осон мекуна. мушкил осон кунанда худованд хичай. сайдатима да қарзе ма бизнеса сар кунам, батра қарза бармегардонам. ма на метиям, на бар бигардон. пуш дора бача ҷон. дарма пуш. одам чӣ хел меёвӣ? одам чӣ хел меёвӣ? мада савол додиан. телефоне ки дар дасти шумо ҳай, миллиард одам, роҳҳои одамёвӣ, командасозира баъди регистратсия мо группаҳои корӣ монда меомӯзонем. агар ман одам набиёрам чӣ меша? ҳичи, пул кор намекунӣ. агар ту одам ки наёвардӣ, пул кор намекунӣ. правилаи компания команда сохтан. харид кунем, боло мебуроем. ба якта хариди шумо пешравӣ карда наметонед. шумо компания дромаден, шумо да автоматически скидка мешавад. шумо ҳам скидка кати харидорӣ кунед, бо ҳам шумо да пул тиян. падарка ку метиян, бо пул тиян. нет, конечно. барои ҳамиқа на худтона фиреб кунед, на як каси дигара, на вақти худтона бигиред, на вақти як каси дигара. додувоям накунед.
дами ватсап ма бинависе, кадомида ки ҷавоб надодам, я аломати савол рӯи ки басанда. Занг задан бесконечно дар кор нест. Дама занг назанен. Ма тариқи галасавой кор мекунам. Боя хелш мега кани я бор видеовизов кунам бинам ҳамин сайда боши ба қатӣ кор мекунам. Зачем ҳами гапо? Ма якта номер дорам. Галасавой қатӣ гав задесам, овози мара нашносӣ, бояд ки чеҳраи мара бинӣ. Дар кор нест. Ма дар хеле коргари принсипмону условиямон дар кор нест. Ма алҳамдулилло коргаром дастатишна хубанд, беҳтаринанд. Командаи беҳтарин дорам. Командае дорам ки ба меҳнати худшон пеш рафта истиянд. Худованд бараката дар касбу коршон бирезонад. Ҳамаша ранги апау хоҳарои раднои худам қабул кардагим дӯстшон медорам. Новобаста бигем чӣ мушкилие ки дар кори мо мешава ё намешава. Барои ҳамин дар ҳамин ҷа эфири имрӯзамона ҷамъ баҳс мекунам. Апау хоҳарое ки дастгирӣ карден, тамошо карден, раҳмат барои ҳамаи шумо. Касонетон ки гуфтам як бори дига хотиррасон мекунам, кор мекунен. Имрӯз охирон рӯзи каталогаи духтаро. Хоҳем ки боракотон балакош дар ҳамин каталог бигзара, пули боракотона спорен ва инаи падаркаи беҳтарина фаромӯш накунен ки агар 1500 рубл дар шумо ҳамин рӯз то соати 12 шави бо вақти Москва заказ кунен, шумо дар 1 рубл меояд. 1 рубл ин копейка. Копейк. Так, ана мехе тамошобино. Ина иҷа як кас наистае ки нигоҳ кунед. Ма ҳеҷ кас дар кор надорам. Ҳами хеле гапо ма дар қизиқайда хеле мегане. Сайда бахшиш агар хафат карда бошам бахшиш ба як гапи сахт гав мезананд. Ма ҳеҷ када кор надорам. Нек меган ки Фаберлик ҳаромай. Ина ки гап шаби. Куҷош ҳаромай? Ина апаи хоҳари ту да савол. Куҷош ҳаромай? ҳаром он ширкатҳое ҳаст ки ай одамо пул ҷамъ мекунану пула як кас мебирад. Вай қимор ҳисоб мехӯрад. Фаберлик и интернет магазинай. ҳози ҳама интернет магазин через ютуб, через сайто кор мекунанд. ҳози камай одамое ки магазин мераванд, бозор мераванд. Я ташма мегум ку чанд қашид ман дига магазини продуктови нарафтам. Тариқи телефон заказ мекунам. Фаберлик и интернет магазине ки тариқи интернет кор мекунем мо. иҷа ҳичка пул намемона ки як аз дига пули тура бигира. иҷа и хеле чиз вуҷуд надорад. барои ҳамиқа иқа ба содагӣ назанен худтона. Так, хай ҳаматон дар паноҳи худо бошен тамошобино. кӯшиш карда саволотон дам ҷавоб додам. боқӣ мондаш дар эфири оянда. Худованд нигаҳбонатон бошад.